Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз панҷшанбе, 29 январ. Шуморо ба дидани барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ даъват мекунем. Хабарҳои тозатарин аз Тоҷикистон ва ҷаҳон дар 15 дақиқаи баъдӣ пешкаши шумо мешаванд. Ва ҳоло бубинем, мавзӯъҳои асосии ин нашр аз чӣ қарор аст. Сафорати Тоҷикистон дар Берлин изҳороти мухолифин дар бораи фаъолиятҳои берун аз ваколату ӯҳдадориҳои дипломатии кормандонашро ҳарфи бедалел ва хандаовар номидааст. Дар ҳоле ки кишоварзони Ӯзбекистон аз мусодираи заминҳояшон ба нафъи Чин шикоят доранд, дар Тоҷикистон вазири кишоварзӣ ба ҳаққи интихоби озоди деҳқон дар кишти зироат таъкид мекунад. Мумкин нест. Деҳқон дар интихоби ин ё он зироат он озод аст. Вазири энержии Тоҷикистон ваъда дод, ки дар миёнаҳои феврал бо оғози моҳи Рамазон маҳдудият дар таъмини аҳолӣ бо барқ сабуктар хоҳад шуд. Як гурӯҳи намояндагони фаъолони сиёсӣ ва мухолифони тоҷик дар хориҷа бо нашри изҳороте дар Фейсбук Имомуддин Сатторов, сафири Тоҷикистон дар Берлинро ба он муттаҳам карданд, ки ба фаъолиятҳои берун аз ваколату ӯҳдадориҳои дипломатӣ даст мезанад. Паноҳандагони тоҷик ва мухолифон аз он нигарон буданд, ки ин гуна фаъолиятҳо будубош ва амнияти онҳоро зери хатар мегузорад, иддаое ки, ба гуфтаи як намояндаи сафорат, бедалел ва хандаовар аст. Мирзонаби Холиқзод гузориш медиҳад. Гурӯҳе аз фаъолони сиёсӣ ва мухолифони ҳукумат дар як муроҷиатномаи боз Имомиддин Сатторов, сафири Тоҷикистон дар Олмонро ба он муттаҳам карданд, ки ба фаъолиятҳои берун аз ваколату ӯҳдадориҳои дипломатӣ даст мезанад, иддаое ки, ба гуфтаи як намояндаи сафорати Олмон, бедалел ва хандаовар аст. Дар ин муроҷиатномаи боз ба номи вазири умури хориҷаи Олмон, ки рӯзи 28 январ дар Фейсбук нашр шудааст, 13 нафар, аз ҷумла Муҳаммад Иқболи Садриддин, яке аз мунтақидони тундлаҳни ҳукумати Тоҷикистон, Шарофиддин Гадоев, раҳбари Ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон, Абдусаттор Бобоев, фаъоли сиёсӣ, ва Меҳмоншоҳ Шарифзода аз ҷомеашиносони муқими хориҷ имзо гузоштаанд. Дар муроҷиатнома иддао шудааст, ки яке аз вазифаҳои сафир ҷамъоварии маълумот дар бораи шаҳрвандони Тоҷикистон, аз ҷумла мухолифони сиёсӣ ва фаъолони озодихоҳ аст, ки аксарият дар Олмону дигар кишварҳои Аврупо, ба мисли Лаҳистон ё Полша, зиндагӣ мекунанд. Ба гуфтаи муаллифони муроҷиатнома, ин гуна фаъолият метавонад ба амнияти паноҳандагону шаҳрвандони Тоҷикистон дар Олмон таҳдид эҷод кунад. Дар ин нома далели мушаххасе роҷеъ ба фаъолиятҳои ғайридипломатии сафорати Тоҷикистон дар Олмон оварда нашудааст, вале Дилшод Шарипов, яке аз муаллифони муроҷиатнома, гуфт, ки ин гуна далелҳоро дар даст доранд. Дар вокуниш ба ин муроҷиатнома намояндаи сафорати Тоҷикистон дар Берлин иддаоҳои муаллифони муроҷиатномаро беасос номид ва гуфт: «Мо на Вазорати корҳои дохилӣ ҳастем, на амният ҳастем, на дигар. Мо дипломат ҳастем, коргарони Вазорати корҳои хориҷӣ». Мусоҳиби Радиои Озодӣ гуфт, ки вазифаи дипломатҳои сафорат кор бо ҳамватанон аст, ҳимояти ҳуқуқи ҳамватанон аст. «Ин вазифаи мо мебошад», ӯ афзуд. «Мо бо ҳамватанон робитаи хуб дорем. Ин чӣ бадӣ дорад?» Баҳси вайрон намудани замини гандум ва дар ҷои он кишти маҷбурии пахта аз мавзӯъҳои асосии нишасти хабарии вазири кишоварзии Тоҷикистон буд. Ин масъала аз он ҷо доғ аст, ки ҳамасола гурӯҳҳое аз пахтакорон шикоят мекунанд, ки намояндагони ҳукуматҳои маҳаллӣ онҳоро маҷбур мекунанд, то дар заминҳояшон пахта бикоранд. Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзии Тоҷикистон, имрӯз дар нишасти хабарии ниҳоди зертобеаш гуфт, аз чунин таҷрибаҳо хабар дорад ва бо амали мақомдорон розӣ нест. Тафсилот дар гузориши ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. Мафҳуми ҳаминро фаҳмонанд, на ин ки дар моҳи апрелу май рафта замини вайро чапа кардан. Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзии Тоҷикистон, тасдиқ кард, ки аз тахриби кишти гандум дар баъзе шаҳру ноҳияҳо барои кишти маҷбурии пахта огоҳ аст. Ӯ рӯзи 29 январ дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, ки ин масъаларо баъд аз расонаӣ шуданаш таҳти назар гирифтааст ва баррасӣ мекунад. Ҳоло беғами беэътиборӣ мекунанд, мегарданд, мегарданд, баъд моҳи апрел мешавад, мебинанд, ки заминҳо банд аст, баъд зарба ба ваи деҳқон, ба зарари деҳқон расонда. Чунин корҳо мо ҳам маълумотҳо дорем, дар баъди шаҳру ноҳиё то ҳатто майдони гандум ё майдони зироати хӯроки чорворо вайрон карда, пахта кишт кардагиҳошон ҳам ҳастанд. Ин фактҳо ҳам ҳаст. Вазири кишоварзӣ ҳамкории бештари мутахассисон, олимону масъулонро бо деҳқонон муҳим дониста, гуфт, ки дар маҳаллу ҷамоатҳо ба деҳқонон фаҳмонанд, кӯмак кунанд, на дар моҳҳои апрел май рафта заминҳои кишти онҳоро чапа кунанд. Ин зарар ба иқтисодиёти худи ҳам маҳал ва ҳам зарар ба деҳқон ва аллакай ин медонад, ки ба ҳолати Иқтисодӣ ва оилаи ӯ мо зарар мерасонем. Мумкин нест. Деҳқон дар интихоби ин ё он зироат он озод аст. Маҷбур кардани деҳқонон ба кишти пахта борҳо боис ба нигаронии баъзе аз кишоварзон шудааст. Дар гузашта деҳқонон аз он шикоят мекарданд, ки бо назардошти харҷи зиёд ва даромади ками пахта дар кишвар ба кишти дигар зироатҳо рӯ овардаанд. Хай, хоҷагии деҳқониҳо ба ман пахта бикорен гуфт. Заминое ки алаф корида будем, вайрон кардем, амал ҷоишта пахта коридест. Дар Вазорати кишоварзӣ гуфтанд, барои вайрон кардани замини кишт мақомот бояд ба деҳқон ҷуброн пардохт кунад, вале шарҳ надоданд, ки барои чунин амал зиёни деҳқоне ҷуброн шудааст ё касе аз масъулон барои ин ҷазо дидааст ё не. Бино бар иттилои расмӣ, соли сипаришуда дурнамои ҷамъоварии пахта иҷро шуда, ҳаҷми истеҳсоли он бештар аз 390 ҳазор тоннаро ташкил додааст. Бо ин вуҷуд, нигарониҳо аз рушди сусти соҳаи пахтакорӣ, ҳосилу коркард ва пешниҳоди имтиёз ба пахтакорон миёни коршиносону деҳқонон садо медиҳад. Ҳоло ҳукумати Тоҷикистон дар робита ба рушди соҳаи пахтакорӣ мехоҳад ду санад қабул кунад, ки ба иттилои расмӣ дар ин санадҳо сабукӣ ба пахтакорон ва ҳалли дигар мушкилиҳои соҳа пешбинӣ шудааст. Маълум нест, чунин санадҳо то куҷо метавонад ба рушди пахтакорӣ мусоидат кунад. Фишор ба кишоварзон, ба вижа дар бахши пахтакорӣ, дар Ӯзбекистони ҳамсоя ҳам дида мешавад. Деҳқонон дар вилояти Андиҷон, шарқи Ӯзбекистон, мегӯянд, кормандони мақомоти маҳаллӣ онҳоро маҷбур мекунанд, ки заминҳои худро дар ихтиёри ҳукумат вогузор кунанд, вале баъдан заминҳоро ба сармоягузорони чинӣ иҷора медиҳанд. Дар ин кишвар як ниҳоде таъсис ёфтааст, ки ба гирифтани замини кишоварзон ва ба иҷораи ширкатҳои чинӣ додани онҳо машғул аст. Бахши узбекии Радиои Озодӣ дар ин бора таҳқиқе анҷом додааст, ки хулосаи онро ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ пешниҳод мекунад. Бале, даҳҳо кишоварз дар Ӯзбекистон ба бахши узбекии Радиои Озодӣ шикоят карданд, ки заминҳои кишти онҳоро маҷбурӣ мегиранд ва ба ширкатҳои чинӣ медиҳанд. Мақомоти Ӯзбекистон таъкид мекунанд, ки аз касе заминро маҷбурӣ барои додан ба чиниҳо ё дигар сармоягузорон нагирифтанд, балки сокинон қонунан худашон заминро ба ҳукумат бозпас месупоранд. Аз ҷумла деҳқонони Андиҷон, ки ба парвариши пахта, сабзавот ва мева машғуланд, гуфтанд, ки шабона кормандони ҳукумати маҳаллӣ назди онҳо меоянд ва бо фишору таҳдид аз онҳо мехоҳанд барои даст кашидан аз истифодаи манбаи ризқу рӯзии хонаводаашон ба санадҳо имзо гузоранд. Зоҳирҷон Ғаффоров, раҳбари як хоҷагии деҳқонӣ дар ноҳияи Қурғонтеппаи водии Фарғона, аз ҷумлаи онҳое будааст, ки ба гуфтаи худаш заминро маҷбурӣ аз ӯ гирифтаанд. Ӯ нақл кардааст, ки ӯро ба ҳукумати ноҳия бурда маҷбур карданд, ки аз заминаш даст кашад. Ин деҳқон гуфтааст, ки мақомот гуфтаанд, ӯ аз истифодаи об қарздор аст ва бо ин далел дигар ҳақ надорад соҳиби замин бошад. Моҳи сентябри соли 2025, вақте ӯ ба идораи ҳукумати маҳаллӣ рафтааст, ба ӯ гуфтанд, ки заминро ғайриқонунӣ истифода бурдааст ва онро гирифта ба чиниҳо иҷора додаанд. Ғаффоров гуфт, ин ҳарф дурӯғ аст ва ӯ тамоми санад барои истифодаи заминро дар даст дорад. Аз ҳамкорам пурсидам, ки оё дар ин таҳқиқ ишора шудааст, ки чаро замин ба ширкатҳои чинӣ дода мешавад? Бале, ширкатҳои чинӣ дар ин заминҳо аслан пахта кишт мекунанд. Албатта, Чин яке аз бузургтарин сармоягузор дар Ӯзбекистон аст, ки даҳҳо лоҳияро дар ин кишвар маблағгузорӣ мекунад, аммо ҳузури афзояндаи ширкатҳои чинӣ дар ин кишвар деҳқонони маҳаллиро нигарон кардааст. Заминҳое ки деҳқонон рӯзии худу хонаводаашонро аз он меёбанд, ба ширкатҳои чинӣ иҷора дода мешавад. Дилмурод Хоҷабердиев, раиси идораи кишоварзии ноҳияи Қурғонтеппа ва яке аз мансабдороне, ки дар додани замини дигар кишоварзон ба сармоягузорони чинӣ ширкат доштааст, гуфт, замин бар асоси қарори ҳукумати Ӯзбекистон ба раёсат ё дирексияи навтаъсис дода мешавад. Ӯ гуфт, замин дар Ӯзбекистон мустақим ба хориҷиён иҷора дода намешавад. Ба суоли ин ки чӣ тавр кишоварзони чинӣ соли гузашта дар ин заминҳо зироат киштанд, ӯ гуфт, онҳо заминро аз раёсат ё ҳамон дирексияи навтаъсис иҷора гирифтанд. Тибқи қарори Девони вазирони Ӯзбекистон, ки моҳи майи соли 2025 тасвиб шудааст, чунин раёсатҳо дар вилояти Андиҷон ва шаш вилояти дигари Ӯзбекистон таъсис ёфтааст. Ин раёсат истифодаи самараноки заминро назорат мекунад ва заминҳои кишоварзиро мувофиқи қонун гӯё ба сармоягузорони хориҷӣ ё маҳаллӣ вогузор мекунад. Беш аз 20 деҳқон танҳо дар як ноҳия ва тақрибан 50 нафар дар саросари вилояти Андиҷони Ӯзбекистон низ Даъво доранд, ки бо фишори ҳукумат пахта кишта, зиёни молӣ диданд ва қарздор шуданд. Баъдан ҳукумат заминҳои онҳоро гирифта, ба дирексия ё раёсати навтаъсис додааст. Ин раёсат аксари заминҳоро ба ширкатҳои чинӣ медиҳад, ки ҳоло дар Ӯзбекистон теъдодашон бештар шудааст. Ташаккур. Муъмин Аҳмадӣ буд бо хулосаҳои як таҳқиқи Радиои Озодлик дар бораи фишор ба кишоварзон ва ба ихтиёри чиниҳо додани замини деҳқонони маҳаллӣ. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Он гуна ки интизор мерафт, дар мулоқот бо вазири энержии Тоҷикистон имрӯз журналистон асосан як саволро медоданд, ки оё дар мавсими имсола маҳдудияти барқ то кай давом мекунад ва то куҷо дар моҳи Рамазон, дар моҳи феврал, сокинон бо барқ таъмин мешаванд. Посухҳои вазирро Иршод Сулаймонӣ ва Барот Юсуфӣ шуниданд. Ман мутмаинам, ки мо Далер Ҷума, вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон, аз эҳтимоли кӯтоҳтар шудани реҷаи маҳдудияти интиқоли барқ хабар дод. Ӯ дар ҷамъи хабарнигорон тавзеҳ дод, ки ин кор ба шарти идома ёфтани бориш дар моҳҳои оянда бастагӣ дорад. Ин чораҳое ки андешида шуданд, имконият доданд, ки то дараҷаи, яъне сатҳи об дар обанбори Норак дар сатҳи зарурӣ нигоҳ доштем ва албатта ҳам боришот, ҳам чораҳои иловагие ки андешида истоданд, шаҳодат медиҳанд, ки инҷо эҳтимолияти барвақттар бартараф кардани маҳдудияти энергияи барқ вуҷуд дорад. Аммо расман маълум нест, ки ин маҳдудият барои чӣ замоне муқаррар шудааст ва кай хотима меёбад. Вазири энергетика ба суоли ин ки чаро оғозу анҷом ва реҷаи маҳдудияти интиқоли барқ ба сокинон расман эълон намешавад, посухи мушаххас надод. Вазири энергетика гуфт, дар ҳоли ҳозир реҷаи барқ аз соати 5 то 8 субҳ ва аз 17 то 21 шом муқаррар шудааст. Аммо он чи вазир мегӯяд, бо шикоятҳои сокинон дар шабакаҳои иҷтимоӣ мувофиқат намекунад. Вазир ваъда дод, ки дар моҳи Рамазон, ки миёнаҳои феврал шурӯъ мешавад, ба мардум барқи бештар хоҳанд дод. Ҳамчун дар гузашта мо махсусан реҷа вобаста ба, яъне, моҳи шарифи Рамазон ривоя мешавад ва ҳатто зиёд хоҳем кард. Соли 2025, бино ба маълумоти Вазорати энергетика, наздик ба 24 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол шудааст. Ин нишондод беш аз 1,5 миллиард киловатт-соат назар ба соли 2024 зиёдтар аст. Аз ҷумла ду чархаи нерӯгоҳи Роғун аз оғози фаъол шудан то кунун ҳамагӣ 9,9 миллиард киловатт барқ истеҳсол карданд. Сарфи назар аз зиёд шудани истеҳсоли барқ дар Тоҷикистон, ҳамасола беш аз нисфи мардуми Тоҷикистон аз миёнаҳои моҳи сентябр то поёни апрел дар як шабонарӯз ҳамагӣ 6-7 соат барқ доранду халос. Онҳо ин вазъро хеле вазин ва машаққатовар медонанд. Ва як хабар: як мақоми Вазорати корҳои дохилии Русия гуфт, дар ин кишвар дар соли 2025 шумори шаҳрвандони хориҷӣ 10% кам шуда, аз 6,3 миллион нафар ба 5,7 миллион нафар расид. Александр Перегожин, сардори раёсати таҳлилии хадамоти муҳоҷирати Вазорати корҳои дохилии Русия, дар конфронсия бо номи «Сиёсати нави муҳоҷирати Русия» гуфт, кам шудани шумори хориҷиҳо ба коҳиши 25 дарсадии ноболиғони хориҷӣ рабт дорад. Барнома дар ҳамин ҷо ба охир мерасад, вале хабару гузоришҳои бештарро дар бораи ҳодисаҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ҳар вақте хостед аз сомонаи озодӣ.орг пайгирӣ кунед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук ҳам дар хидмати шумо ҳастанд. Агар шумо ҳам хабару маълумоти муҳиме доштед ва ё шоҳиди кадом рӯйдоде шудед, лутфан ба мо аксу видео ва паёми худро фиристед. Худо нигаҳбон.